адибон замоне барои ҳар китобу шеър ё мақолаи ҳаққи қалам мегирифтанд. ҳоло умед ҳам надоранд ки ба онҳо дар ивази эҷодашон қироне медиҳанд. 2 сол пеш бо пешниҳоди вазорати молияи тоҷикистон хароҷоти зиёдатӣ аз буҷаи кишвар бардошта шуд ки ҳаққи қалами шоиру нависандагон ҳам шомили он буд. адибони тоҷик қишри зиёӣ аммо камдаромади аҳолиянд ки бо маоши паст кор мекунанд ва барои маҳсули зеҳнии худ аз расонаву нашриётҳо ва ё чорабиниҳои фарҳангӣ ҳаққи қалам мегирифтанд. онҳо мегӯянд ки идомаи чунин вазъ метавонад ба рушди адабиёт ва санъат дар тоҷикистон таъсири манфӣ расонад ва холигоҳеро дар ин самт ба миён биёрад. бахусус навқаламонро дилсард мекунад. ҷавонҳое ки нав ба ҳаёт қадам мегузоранд, хону дар надоранд, онҳое ки иҷоднишин ҳастанд, барои онҳо хеле мушкил аст. барои онҳо ҳаққи қалам албатта ба ҳама даркор аст, чунки ҳама гуна заҳмат бояд ҳақ дошта бошад. ин намешавад ки шеъру гуфторҳою мақолаҳою гузоришҳои нависандагони мо дар рӯзномаҳою маҷалаҳои худамон дар адабиёт ва санъат ва садои шахс чоп шавад ва ҳаққи қалам нагиранд. албатта ғайри таҳаммул аст. адибони тоҷик мегӯянд пардохти ҳаққи қалам онҳоро барои тарғиби идеологияи ҳукумат дилгар мекард. ҳарчанд осори онҳо ҳам дар чорабиниҳои ҳукуматӣ истифода мешавад. худи онҳо соатҳо дар барномаҳои радиоиву телевизионҳои давлатӣ баромад мекунанд, ҳеҷ музде намегиранд. ҳомиёни ҳуқуқи муаллиф мегӯянд ки пардохти ҳаққи қаламро қонун муайян кардааст ва адибон барои гирифтани ҳаққи заҳмати худ ба мақомоти дахлдор бояд муроҷиат кунанд. татбиқ намудани муқаррароти он на танҳо соҳаҳои ваколатдор бояд сари он кор баранд, муаллифон низ бояд аз ҳуқуқҳои худ ҳимоя кунанд. барои чӣ? барои он ки худи моликияти зеҳнӣ аз ҷумла ҳуқуқи муаллиф ин ҳуқуқи шахсӣ аст. то он вақте ки ӯ бо ариза муроҷиат накунад, даъво накунад, ҳуқуқҳои онҳо ҳифз карда намешавад. дар тоҷикистон баҳси нерӯи зеҳнӣ ё ҳаққи қалам мавзӯи нав нест. аз ҷумла баҳси бозорсобир бо чопхонаву кумитаи радио ва телевизион ва даъвои луқмон бойматов бо энциклопедияи миллии кишвар мисоли ин баҳсҳоянд. бархе адибони тоҷик мегӯянд асарҳояшонро бо кӯмаки сарпарастҳо чоп мекунанд ва зиндагиашонро аз фурӯши он пеш мебаранд. гурӯҳи дигар ки барои пахшу нашри ашъори худ сарпарасте надоранд мегӯянд заҳмати чандсолаашон дастнавис боқӣ мемонад. сӯи наумедӣ нарав умедҳо, сӯи торикӣ марав хуршедҳо. зина мавлавӣ гуфтааст ва мо ба ин бовар дорем.